салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Қариб ҳамаи дастаҳои Ла Лига бозиҳои худро дар чемпионат гузаронидаанд ба ғайр аз Барселона, Атлетико ва Севилия. Чӣ хеле ки медонед, аввалин бозии худро дастаи Каталония рӯзи 27 сентябр бар зидди Виллареал мегузаронад. Ба ҳама ин нигоҳ накарда дар дохили даста ҳар як корое шуда истодааст ки ба ақли одам рост намеояд. Биёед имрӯз дар бораи ин хабарҳо ҳарф мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати ccылкаи мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои бозам авасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссылкаи комментария буда даромада бо промокоди барсатижи дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо, пешравии мо. ҳимоятгари Барселона Нелсон Самеду ба Вулверхэмптон мегузарад. тибқи маълумоти Фабрицио Романо, дастаҳо ба мувофиқа расиданд ва дар кӯтоҳтарин муддат Самеду бозингари Вулверхэмптон мешавад. қаблан хабар дода мешуд ки Барса бо якчанд даста барои фурӯши ин бозингар гуфтушунӣ дошт. баъди фурӯши Самеду ва маблағ ба даст овардан, Барселона талош мекунад ки ҳимоятгари Аякс Серҷино Дестро бихарад. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё роҳбарият кори дуруст дорад ки Самедуро мефурӯшад ё ин ки не? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ман хеле шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. ҳамлагари Барселона Лионел Месси бо Артуро Видал хайрухуш кард. Артуро Видал ба Интер мегузарад ва аллакай дар шаҳри Милан қарор дорад. аввал ман туро ҳамчун рақиб мешинохтам вақте ки бар муқобили ҳамдигар бозӣ мекардем. баъдан имконият пайдо шуд ки бо ту аз наздик шинос шавам ва ту маро ба ҳайрат овардӣ. 2 сол мо дар як даста будем ва ту пеш рафтӣ. бозингарон туро ёд хоҳанд кард. дар дастаи навад ба ту муваффақият хонам. мо боз во мехӯрем. ба ин чиз ман боварӣ дорам. Месси навист дар инстаграмаш. директори варзишии Ювентус Фабио Паратичи оиди трансфери ҳамлагари Барселона Луис Суарес ҳарф зад. Ювентус айни ҳол дар ҷустуҷӯи ҳамлагари марказӣ аст. ба мо фарқ надорад ки ӯ Суарес аст, Ҷеко ё ин ки каси дигар. то охири трансферҳо 15 рӯзи дигар боқӣ мондааст ва мо саросима нестем. мо ҳамлагареро кофта истодаем ки дар бари Роналдо ва Дибала бозӣ карда тавонад. барои мо ки будани ҳамлагар муҳим нест. муҳим он аст ки ӯ танҳо ҳамлагари марказӣ бошад. Суаресро мо аз ин рӯйхат хат мезанем, зеро ӯ баъди трансфер ва охирон рӯзи супоридани ҳайати Лигаи Чемпионҳо паспорти худро мегирад. мо ба Суарес таваҷҷӯҳ доштем, аммо муддати гирифтани паспорти италиявӣ тӯл кашида истодааст. дар ин сурат омадани ӯ ба Ювентус ғайриимкон аст, гуфт Паратичи. ҳамлагари Барселона Конрад де ла Фуенте таваҷҷӯҳи дигар дастаҳоро ба худ ҷалб кардааст. Мондо Депортиво хабар медиҳад ки ба ин футболбози 19-солаи амрикоӣ Бавария ва Боруссия Дормунд мароғ зоҳир карданд. дар баробари ин Жирона ва як қатор аз дастаҳои голландӣ низ ӯро даъват кардан мехоҳанд. худи Барселона намехоҳад ки де ла Фуентеро ҷавоб бидиҳад. де ла Фуенте бошад хоҳиши мондан дар Барселонаро дошта, метавонад ки дар Барселона бе бозӣ кунад. дар мавсими ҷории премераи сеюм дар ҳайати Барселона бе бозӣ карда 3 гол задааст. мехоҳам хотиррасон кунам ки махсусан барои подписчикони худ мо канали телеграм сохтем ки дар он прогнозҳои ройгони варзиширо нашр мекунем ва барои ба даст овардани он кӯмак мерасонем. ҳамаи чиз кушода ва рӯзқавл аст ва муҳимтар аз ҳама, аз рӯи статистика прогнозҳои мо беш аз 90%-ро ташкил медиҳад ки ин ба шумо фоидаи довумиро кафолат медиҳад. пас як дақиқаи худро дареғ надошта ба телеграм канали мо ба ссилкаи описания буда даромада бо ҳамроҳии мо пул кор карданро оғоз кунед. нашрияи спорт хабар медиҳад ки Рики Пуш намехоҳад клубро тарк кунад. новобаста аз он ки Роналд Куман рӯи рост гуфт бо сабаби рақобати вазнин буда Рики Пуш бояд ба иҷора равад. айни ҳол Пуш дар даста буда талош дорад ба Куман нишон бидиҳад ки ӯ хато кардааст ва ӯ метавонад ба даста кӯмак расонад. клуб намехоҳад ки Пуш ба Барселона беравад. агар ӯ монад, пас дар ҳайати якум тамрин хоҳад кард. ин бори аввал нест ки Рики аз рафтан ба иҷора даст мекашад. масалан моҳи ноябр ӯ метавонист ки дастаро тарк кунад, аммо нарафт. футболбози 21 сола дар дидор бо химнастика ва Жирона ҳунарнамоӣ хуб кард, аммо мураббӣ ӯро дар ҳайат барои бозӣ бо Элче ҷой надод. ҳимоятгари Барселона Жан-Клер Тодибо метавонад аз даста равад. клуб ба Тодибо гуфтааст ки ӯ дар мавсим ҳамчун бозингари захиравӣ истифода мешавад. Барселона омодааст ки ӯро бо маблағи 25 миллион евро фурӯшад ё ба иҷора бидиҳад. ба Тодибо Эвертон, Лестер, Вулверхэмптон ва Бенфика таваҷҷӯҳ доранд. мавсими гузашта ӯ дар Шалке бозӣ карда буд.
ҳамлагари Барселона Мартин Брейтвейт дар тамрин лат бардоштааст. Клуб айни ҳол хабар надодааст ки чӣ қадар вақт Брейтвейт ба майдон намебарояд. Ӯ дар бозиҳо бо Жирона ва Химнастика ба майдон баромада буд. Дар мавсими гузаштаи Ла Лигау 11 бозӣ карда танҳо 1 гол задааст. Брейтвейт яке аз он нафароне аст ки метавонад дастаро тарк кунад, зеро Куман ба ӯ бовар надорад. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.